Хӯрок намичотра хӯрок накардам ё ки чӯ ина тағара хӯрок накардам. Явани мезанем ё бе? Чӣ кад мен асана тагрезум ба фикрам, а? Тай хушрак. Чикор шуд? Шуморо ба аҳамият надиҳ, охи ӯ ба ҳарчи гуфтан мегира, ақл надорам. Аҳамият надода мешида ёр, аввал я хеле одаҳан мекунишона, баъд диди нахӯй мекунишона, галаш мекунӣ ки дига нахӯян. Ина ин мега ки аҷали май маълим, вай ҳамин маълим биро як бор гав зад. Ин таро аҳамият надиҳ, охи ту чикор мекунӣ? Таға аҳамият надода намешавад. Ҳамин шиштагӣ бошӣ, бе ҳечи биён як чи бигӯям, та асабот вайрон намешавад. Хай, ман маъқул нестам, лучи надодам. Як гапа мега, собака аму лает и караван идёт, гуфти гапо ягон ҷо чи неста. Агар ҳар як пушти гапҳои мардум бигардӣ, дига ҳичи, магарам айхона дам рӯя ягон гап назанӣ, ягон кор накунӣ, фақат асабӣ бигардӣ. Барои ҳамин.